ассалому алейкум тамошобинони азиз. Бисёри шумо мепурсен ки сайда да видеои ту дига номероҳай. Не, номерои дига одам нест тамошобино. Номерои духтаракои директорои командаи маҳай. Ҳамин хели видеороликчае ки шумо мебинен, номерое ки дар рӯи экранаш мебинен бинависен. Шумо директори сайдаен гуфт ки ҳо сразу регистратсия шавен. Директорои ма ҳамаш активнян, 24 соат дастгириязан. Сразу шумо регистрация мекунанд, группаи обучения монда шумо добавить мекунем, сразу кора мефаҳмонем. И шумо агар мақсади асосии худтон дошта бошен, ҳабистраму старту директор мешен. Ҳадарка аз тарафи мо компания барои шумо бепул, кора омӯзонданам бепул. Ай шумо фақат мақсади худро гузоштану кор кардан. Телефону интернет тамом. Ҳамаи шуморо интизорум дар командаи худам. ассалому алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз ҳам дар бозори Корвонем барои шумо имена вақти хинак шидагиай дувойкои ғавси бозора нишон метем. Чӣ ба ки ай Россиям кадоме ки мисол дар Россия зиндагӣ мекунад ё беҳад чизи даркориянд. мо тинуктароша бо средниёша нишон дода будем шумода. Ай имрӯз ғавша нишон метем барое ки ё ҳам падна медода дастан, ҳам ғавсан ки шумо хунук намехӯрен, касалӣ намешен. Зиёда ай 40 намудаш ҳаст пака. 40 намудаш ҳаст. 40 намудаш ҳаст. Рисункошам ҳар хела неш хирсаки олимпиян. Балучиём аҷоибот фасонанд. Ҳамаям ё ғавс. Ман фақат имрӯз двойкои ғавсака нишон додистем барои шумо. Видео кӯтоҳай барои ҳамин 40 намудаш шумо даркориша вибр кунем бигиред. Капшонка дора, капшонкашам хеле ғавсай. Хай киса дора ай тарафи пеш, поштам рисунка дора. Яъне ки нигаҳ кунед. Аҷоибот фасони зуранд, як 40 намудаш ҳастай пака, кадоми успед мекунад. Чӣ ба ки ғавс бозорда камай. Ҳамаш средняканд. Як чизои шумо даг нишон додистем, ё ҳамаш ғавси бозоранд. Вақти фурӯшанда гарантия дод ки пад наметия, барои ҳам мо навор гирифтем. Ана ёш тинакаканд, ин тинакак барои мисол хонапӯшӣ ё пад надоранд. Хеле ғавс нестанд ё. Бологиёш основной чизое ки ғавсанд ва ё дигар хеле не ё надоранд. Айташ ягон ғавсӣ надоранд. Айнаи двойко ҳамаш хирсакои олимпӣ ё ҳамаш аҷоиботанд. Имена барои замистонанд ки шумо касал нашавед. Вақте ки бозор меям вибр мекунед, ҳамин чизои ғавса ба назар бигиред ки хушрӯ бинед, я дусеташа бихапед, дусе ҷо ки рафтед хапидед, маълум мешавад ки кадомаш ғавса, кадомаш тинак. Кадоми доставка дар кор бошад, тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон мо доставка дорем. боқӣ сарбаланд бошед. Видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳофиз.